дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. сафири тоҷикистон бо директори генералии созмони умумии ҷаҳонии моликияти зеҳнӣ мулоқот намуд. дар душанбе тақвияти раванди сохтмони нерӯгоҳи барқии обии себзор бо иштироки шарикони рушд баррасӣ шуд. дар душанбе нақлиёти ҷамъияти пурра барқӣ хоҳад шуд. рақиби дастаи мунтахаби футболи тоҷикистон маълум шуд. сафири фавқулодда ва мухтори ҷумҳурии тоҷикистон дар конфедератсияи швейтсария, намояндаи доимии ҷумҳурии тоҷикистон дар назди шӯъбаи созмони милали муттаҳид ва дигар ташкилоти байналмилалӣ дар Женева Шараф Шерализода бо директори генералии созмони умумии ҷаҳонии моликияти зеҳнӣ Даррен Танк мулоқот намуд. дар ин хусус Амид Ховар иттилоъ медиҳад. зимни мулоқот масъалаҳои ҳамкории ҷумҳурии тоҷикистон бо созмони умумии ҷаҳонии моликияти зеҳнӣ, лоиҳаҳои барои соли 2024 пешбинӣ шуда, инчунин ҳамкорӣ зич бо гузориш оид ба шохиси глобалии инноватсионии созмони умумии ҷаҳонии моликияти зеҳнӣ матраҳ шуданд. тақвияти ҳамкорӣ байни ҷумҳурии тоҷикистон ва созмони умумии ҷаҳонии моликияти зеҳнӣ барои давраҳои оянда зарур шуморида шуд. дар вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии тоҷикистон вохӯрии шарикони рушд ки дар бунёди нерӯгоҳи барқии обии себзор иштирок доранд баргузор гардид. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. дар вохӯрии сохтмони нерӯгоҳи барқии обии себзор ки бо иқтидори 11 мегаватт дар дарёи шоҳдараи ноҳияи Руштқалъа бунёд мешавад, инчунин мушкилоти мавҷуда дар кор ва роҳҳои ҳалли онҳо дар муҳлати пешбинишуда дар доираи бюджет ва мувофиқ ба стандартҳои муосир ба анҷом расонидани сохтмони нерӯгоҳ баррасӣ шуд. вазири энергетика ва захираҳои об ширкати Помир Энерҷиро даъват намуд ки дар якҷоягӣ бо мушовири лоиҳа ширкати Фихтнер ва пудратчии корҳои сохтмонӣ ширкати ватании Тоҷик гидроэлектромонтаж дар доираи муҳлати пешниҳод гардида аз фурсат самаранок истифода бурда бо назардошти мушкилоти эҳтимолӣ корҳоро тавассути афзоиши қувваи кориву таҷҳизот сурат бахшанд. дар маҷмӯи зимни мулоқот аз ҷониби вазорат ва намояндагони шарикони рушд масъалаи ҳарчи зудтар ба итмом расонидани сохтмони нерӯгоҳи барқии обии себзор ки аҳамияти минтақавӣ дошта дар содироти нерӯи барқи изофавӣ ва таъмини амнияти энергетикӣ нақши назаррас мегузорад махсус таъкид гардид. хабар медиҳад Амид Ховар. дар ояндаи наздик нақлиёти ҷамъиятӣ дар пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон шаҳри душанбе бояд ба электробус ва мошинҳои барқӣ иваз карда шавад. дар ин бора аз дафтари матбуоти раиси шаҳри душанбе ба Спутник Тоҷикистон иттилоъ доданд. ёдовар мешавем ки чанде пеш 30 электробуси нав ки дар корхонаи муштаракии Акея Авеста Автомотив Индастрияи ҷумҳурии Тоҷикистон истеҳсол гардиданд муаррифӣ шуда. гуфта мешавад электробусҳо 12 метр дарозӣ дошта имкони ғунҷоидани 100 мусофирро дорад. ҷойи нишаст бошад барои 32 мусофир пешбинӣ шудааст. автобусҳо бо таҷҳизоти гармидиҳӣ ва хунуккунанда муҷаҳҳаз буда 6 камераи назоратӣ, 2 экрани маълумотдиҳанда дорад. манбаъ тавзеҳ дод ки танҳо дар зарфи 6 соли охир парки нақлиётии корхонаҳои коммуналии шаҳри душанбе пурра бо автобусҳои замонавӣ дар маҷмӯъ 410 адад аз корхонаи ватанӣ таъмин гардиданд. хабар медиҳад Спутник Тоҷикистон. рақиби дастаи мунтахаби футболи тоҷикистон маълум шуд. дар даври плей-офф дастаи мунтахаби футболи тоҷикистон бо дастаи мунтахаби аморати муттаҳидаи араб бозӣ мекунад. ин бозӣ санаи 28 январи соли равон соати 21:00 дақиқа бо вақти маҳаллӣ баргузор хоҳад шуд. иттилоъ медиҳад Азия Плюс. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.